ҳамин подписатсия кардагӣ боши савдотиҷа тангиен воре яке пайдо мешавада. Ассалому алайкум шерои нар. Ҳама каса созен тинҷен саломатиё кору боро кисиҳо припалаёхи зинда бошен. Имрӯз 20 июни соли 2024 1000 рубли русӣ баробар ба 127 сомонӣ. 1000 рубл 127 сомон ай бачаина нигоҳ ки як қарсак шава. Дар имрӯза видеохонаҳои заминӣ ҳастанд дар ноҳияи Балҷувон, шаҳри Ҳисор, шаҳри Кӯлоб, якадай шаҳри Душанбе замин дар кораи то чансма дар кораи дар видео гап мезанам. Квартираҳои аз он ҳастанд дар ноҳияи Рӯдакӣ, шаҳри Хуҷанд, шаҳри Бохтар, шаҳри Турсунзода, квартира иҷора ҳастанд дар шаҳри Душанбе. Қизиқи видео ҳамие ки як хонаи заминии 65000 сомониш мегаҳ. Бадруи гариб шумо метавонед ки як хонаи заминиро 510000 рублда бихарен. Зинда бошен. Ҳамин як дона лайки бепла ба ягон туфли ҳарҷоравақтон бизанен шерои нар. Ана ки мерем осуста. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. Assalomu alaykum jo'rog'im. Aziz shum o'rtoqlarim, mashinaga Qozog'iston avtomobili Nusretga bir avtomobil da ham chegashni samiz zo'r. Mashina karantina filin February filga pulna bilas. Ana mashina maykum tom bacho, bacho zo'r bacho. Assalomu alaykum migrantlar. O'zbek, tojik, qirg'iz davlatlarga juda migrantlarga olib borib kelish nimalari bor. 100% ishonchi va tinch. Mehmonlar bo'ladi. Agar aloqaga chiqmoqchi bo'lsangiz, mana shu video tagida nomerlar qoldiramiz. 100% ishonchli aloqaga chiqinglar. Бардруи азизам хуш омадем ба канали Саудотиҷа бо як бор дигава. Акамон аввора сар мекунем шерои нар. Ай ҳамат хоҳиш мекунам ай шумо ягон чӣ намерава як дона лайки бепала бижиқен ва видеои имрӯзара то охирша тамошо кунен. И хеле нархи наво фақат дар ҳамин канали Саудотиҷа мебинен. дӯстони азиз сар мекунем ва як квартираи арзон аз ноҳияи Рӯдакӣ. дӯстони азиз оз ма маълумотша гап мезанем, шумо фақат гӯш кунен. Квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, пешина номаш Ленинский район, чойхона радиостансия гуфтагӣ ай, доми 5 этажа. Духонага квартира дар 3 этаж қарор дорад, 40 квадратни метр будай. Ремонти хонаҳо бардруи азиз, яъне ки ремонти квартира нав кардагӣ, чӣ хеле ки дар видео десен ремонти нав, ремонти мисол ба дараҷаи олиша фақат пула метен медроен зиндагӣ мекунен. Масъалаи ову свеч мега пастаяни ҳастай, ҳуҷҷатош 100% будай. Ана бардруи азизам нархиш 206000 сомонӣ мега. 206000 сомонӣ. Касе харидор бошен, номерои телефонош ҳаст бардруи азиз, ина ду рақамҳои телефонош, номерои поёнгиш WhatsApp дора. Фақат занг бизанен, бигӯен ки номероро ай канали Саудотиҷа гирифтам. Барои нархиш, мисол барои шуморо арзон мекунам. ҳамо амрай бар табгӯ ки як кам тарак пас гап зана ки иҷа Саудотиҷа гап зедесай. дӯстони азиз, як кадай шаҳри Душанбе гӯш кунем бо диққат неки. Як кадай шаҳри Душанбе ай тарафи Аманал, теппаи Самарқанд, 9 километр роҳатӣ, ҳамин тарафода 3 ё 4 сотиқ заминиш дар корай то 120000 сомонира. Сумаш нахтай, сумаш тайёрай дӯстони азиз. хай мисол пафтор накунем, уже фаҳмидем ки ман чӣ гуфтам. Бардруи азиз, номерои телефонош ҳастай, касе мисол замин дорен ҳамин территория, ҳамин яккада занг бизанед. бисёри бардруи Россия гуфта буданд ки квартираи арзон ай шаҳри Турсунзода монен, яъне ки регар. Гап нест бардруи азиз, аз киҷое ки дар корай комментарияда сухан кунен. ё дар кор набоша, просто бинависен ки бачаячки дор гапат надорам. Намқа дастгирӣ куненда лайк, подписатсия, комментариёи зур бинависен. дӯстони азиз, квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, тарафи стадиони Нана Талко гуфтагӣ ай стадиони Талко. Духонага дар 6 этаж ана қарор дошта, 45 квадрат, доми новостройка. хона бардруи азиз нав ремонт кардагӣ ба чизи чораш мисол ҳама чизош ҳастай. Термос мисол ана люстра ҳама чизаш ҳастай. Фақат бидро зиндагӣ ки қарибиш да мисол ҳама чӣ наздикай, кохи нур, мактаб, садик, поликлиника, ҷои беҳтаринай. Нархиш 235000 сомонӣ.
бардури азиз, агар шумо замин, хона, квартира, мошин чизе ки барои фурӯш дошта бошед, метавонед ки дар инами рақамҳои десем бардури азиз дар WhatsApp шурӯъ кунед ва барои харидорора рекламаи зуруш мекунем. ана бобиҷон, ایلا بای мошиноро дидед? ها دیدم ширкати бахтиёру баҳромҷон дар Россия дар анамин борҳое ки Тоҷикистон меоянд, ها бозори Садовод ва Люблино ҷамъ мешаванд. борҳое ки бо дар гирд атроф аст, ҳама ройгон ҷамъоварӣ мешаванд. ҳамин борҳоро барои Тоҷикистон овардан ку аз рӯи вазн бо инсоф нархгузорӣ карда мешавад. بچه ана вақте ки борҳо омад ба Тоҷикистон ки даромад, аз ҳамин хуҷанди бостонӣ сар карда тақсимот сар мешавад, ба Душанбе шаҳр даромада, дигар ҷойҳо, ноҳияҳои гирд атроф ва умуман тамоми шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон борҳо тақсим мешавад. бобиҷон, аз ҳама асосаш кафолат дорад. نه گرانتیا бале, هی نویر حکای باباش شما فهمیدیم این رقم های تلفن در همین زیر ویدیو نوشتگی بدهید. شما هم زنگ بزنین، در خانه‌تان چای تلخ خورده استراحت کنین، بار خودش می آمده. касе дар квартираи иҷора дар корай, бо диққат гӯш кунед. агар дар кор набоша, лайк абиҷқем падилитса кунед. бардури азиз, мумкин ягон кас да мисол ана квартираи иҷора дар кор боша. бо диққат гӯш кунед бардури азиз, ана ин квартира фурӯшӣ нест, фақат мисол квартираи иҷора мегирӣ, квартиран мешинӣ, мисол квартира мешинӣ дар ҳамин квартира. хуб, ана гап мезанем. квартираи иҷора бардури азиз, ана яъне ки аренда квартира қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, доми 6 этажа, духонага дар 6 этаж қарор дорад, 50 квадратни метрай. ремонти квартира замонавӣ ба дараҷаи олишай, овсвеч ҳастай, термекс дора, холодильник доштай, шифонер дора, телевизор дора, кондитсионер дора, ана бардури азиз, стол дора, курпача ва бардури азиз, курпа дора. мақсад ки ҳамаи шароитош қоидави ҳамаи шароитош муҳайё мебошад. нархиш 3300 сомонӣ. квартира ба иҷора дода мешидай, 3300 сомонӣ. номерои телефонаша занг зада маслиҳат кунед. ана ак мегзарем ба панҷум эълони имрӯза. бардури азиз, шумо бояд 5 та лайк биҷиқенене ки як тана меҷиқенда охи. бардури азиз, лайк подписатсияро фаромӯш накунед. ягон рӯз ҳамин канал хона, замин, квартираи арзон мехарем. бардури азиз, ана хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, тарафи Шарора. 2.5 сотиқ заминаи 3 дар хона кардагӣ. соҳиби хона маълумот додааги ки ассалому алайкум, хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор, тарафи Шарора, кӯчаи Уртабыз. ана 3 дар хона, 2.5 сотиқ замин, ремонтш миёна, зиндагӣ карда мешавад. харидори аниқ занг бизанед, бо муомила дора, яъне ки бо арзон мешидай. дӯстони азиз, нархиш 130 000 сомонӣ. марҳамат бардури азиз, бисёр гуфта будем ки ҳай шаҳри Ҳисор хона бимон, ина метавонед ки 130 000 сомон хонара бихарем. бардури азиз, як хонаи дига ҳай шаҳри Кӯлоб гап мезанем. аз куҷое ки хона намондесам, комментарияда бинависен. дӯстони азиз, хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, ҷамоати Даҳана гуфтагиай. 7 сотиқ заминаи дӯстони азиз, 3 дар хона кардагӣ. соҳиби хона маълумот додааги ки ана 3 дар хона, 7 сотиқ замин, анҷом хона дора, нонпаз хона дора, ҳоҷатхона доштай, баня доштай. ҳамаи шароитош қатъиай. мегирӣ, фақат зиндагӣ мекунӣ. ана барои нархиш муомилаи хуб дорад дӯстони азиз. ва нархша мегем, нархш бардури азизам 170 000 сомонӣ. марҳамат, касе ки мисол ай шаҳри Кӯлоб хона кофтеса бошен, метонен ки занг зада мисол арзонтар мекуна бо 170 000 сомонӣ. бачаё, чӣ агар камтара ховуд бурдеса бошад, хе як кофе талха биза ки ховуд бупара квартираҳои арзона гуфтесем. гуфтесем не, гап мезанем. квартираи десен қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, дар тарафи 27 микрорайон гуфтагиай. як хонага квартира дар 4 этаж қарор дорад, 17 квадратни метр будай. ана бардури азиз, домои пешина квартира ремонт дошта. соҳиби квартира маълумот додааги ки квартира фурӯхта мешавад дар ошёнаи 4, бинои 5 ошёна. дӯстони азиз, бо таъмири миёна, шиноснома, техпаспорт дора. дӯстони азиз, нархи квартираи имрӯза 135 000 сомонӣ. 135 000 сомонӣ. ҳоли бисёри бардорон мегӯянд ки кош ки ҳамин квартира дар Қирған мешид ё дар Душанбе мешид, ҳозир мегирифтемаш. хай афсӯс да бардури азиз. барои он подписатсия кунед, иншоалло ки
нархҳои арзон ай пеш айда вале бо пагай дига видео мекунем. бардуи азиз мегзарем ба 8 эълони имрӯза. касе ки ай қирғанем бо диққат гӯш кунед. Ай шаҳри бохтар номи ана пешинаш Қурғонтепа номи наваш шаҳри бохтар ай касе намедона. дӯстони азиз як хонага дар 4 этаж қарор дора 42 квадратни метр будай. домои пешина квартира ремонт доштаи. соҳиби квартира маълумот доига ки срочна квартираи фурӯшӣ дар шаҳри бохтар болои Душанбе сити. касе ки шаҳри бохтарем фаҳмидем ки ман ҷоша гуфтисам. бардуи азиз нархи квартира 250 000 сомонӣ. 250 000 сомонӣ. арзон мекуна намекуна хоҳиш мекунам бардуи азиз числаи видеоро нигоҳ кунем барвақттар боша ба занг бизанед. барои бардуи азиз форатон ки видеоҳои ман шумо да барава подписатсия кунед. ке ки ман видео кардам шумо да мерава мисол 1 мин шида медроен ана мисол пештарак занг мезанед да. баъд мисол агар подписатсия кардагӣ набошен видеои маро 2-3 моҳ пас тамошо мекунед баъд занг мезанед ки уже мисол квартираша фурӯхтагия ё хонаша фурӯхтагия ба мисол ана чӣ хеле хавотир мекунед да ҳамо дама. барои бардуи азиз ҳар як видео дама мегӯм ки подписатсияра ҷиқиден зангулачара бологӣ дамонед ке ки ман видеои нав кардам шумо да мерава. зинда бошен шеруи нар. худованд ҳамеша зинда бошен, сарбаланд бошен, хонаобод бошен, кисёҳотон пури пул боша, дарди ғама набинен. зинда бошен. ине рақамҳои ман агар ягон кас мисол реклама дошта бошен замин, хона, квартира, мошин ё ягон аробаи шикастагӣ метавонед ки дар ҳамин рақамҳои десен дар ватсап шӯҳӣ кунед. мо барои харидоро рекламаш мекунем. ин рақамҳо бардуи азиз киштагиай. ӯ рӯз ҳамин рақамҳоро дар симкарта дар телефон задам гир занг зисан. ин рақамҳо бардуи азиз мақсад хомӯш кардагия фақат через ватсап бинависен. ватсап хаяка. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.